барои дар сатҳи баланд ва дидани рӯи кор омадани филми мазкур коргардонро мебоист маконҳоеро интихоб намояд, ки мувофиқ ба филм ва завқи бинандаҳо бошад. албатта барои пайдо намудани ин гуна макон дар кишваре чун Тоҷикистон ниёз ба ҷустуҷӯ надорад, зеро фазоест ин ҳамабой. Коргардон ба хулосае омад, ки филмро дар деҳа наворбардорӣ намояд, чун мутобиқ ба сценария табиати зебо ва маконҳои кӯҳсор лозим буд. макон интихоб гардид: деҳаи Дуобай, ноҳияи Варзоб. гуфтан ки як дуғба ҳаст, ҳамҷа наздиктар ҳаст, камхарҷ ҳаст, ҳамҷа ба навор гирем. мо якум маротиба омадему ҳамин бо видеокамера ҳамон манзарое ки дар ин ҷо ҳаст, мо дар инҷо ҳузур дорем, ҳамна сабт кардем. аз рӯи сценария гирифта ҳар як порча, ҳар як хонаое ки қаҳрамоно бояд рол мебозиданд, ҳамон хонаро тақсим кардем. хати сюжаи филми муҷассамаи ишқ аз ишқу муҳаббат қисса мекунад, ки яке муваффақ мешавад ва дигаре ноком мегардад. қудрати ишқ ба қаҳрамони филм Неъмат чунон ғалаба мекунад, ки ҳатто ба духтаре аз худаш калон дил баста ба ӯ изҳори муҳаббат менамояд. филм дар асоси асари нависандаи маъруфи тоҷик Аброри Зоир таҳия гардидааст. мувофиқи қисса, қаҳрамони асосӣ баъд аз оне ки дар ишқ муваффақ намешавад, аз байни мардум дур шуда дар кӯҳи баланде аз сардӣ ба муҷассама табдил меёбад. чун рамзи ҷонфидоӣ, баъдан мардум онро муҷассамаи ишқ унвон мекунанд, аммо бинобар сабабҳои гуногун нақшаи таҳияи чунин фикр тағйир ёфт. дар Варзоб як қишлоқ аст бо номи Дуоба. онҷода теппаҳои майда ҳастанд. бо ай пушти ҳамон теппа манзара метавад. ина баъд муҷассама намекунему. меравад худаш танҳо дар як теппа мемонаду дигар касо вая намефаҳмад, яъне ки ҷудошавии ҳамин инсона бо халқ нишон медиҳем дар ҳамон теппа. ин тасвир чизи вай мешавад, ҷолиб мебарояд. барои ҷолиб ва диданӣ баромадани филм коргардон ҳунармандони боистеъдодро меҷуст ва ҳамин тавр яке аз нақшҳои асосӣ ба ҳунарманди халқии Тоҷикистон Убайдулло Раҷабов даст дод. ном бурда нақши бобои Ғаффорро он гуна иҷро намудааст, ки кас гумон мекунад ин образ махсус барои ӯ навишта шуда бошад. аввалан дар ин нақш ҳунарманд Раҳмондӯсти Қурбонионро интихоб карда буданд, лекин гурӯҳи корӣ пас аз мулоҳизаҳои зиёд ба хулосае омаданд, ки нақши мазкурро Убайдулло Раҷабов иҷро намояд. خودرو خواجه بگیری این هیلت هم بگذارم. غفور جان آخر من نمیتونستم غفور جان بابا بگفتی کو نظرت نمیگیریم. من مطلقا ضد بودم برای بازی کردن این رول. گمان میکنم که همچون ایجادکار برای آن راضی نبودن که یعنی که با من کار کردنشون مشکل بود. یعنی شخصیتی من او را پخش میکرد. ایجادکار برای ایجادکار آزادی در کار بود. برای رئیسیار مثلا خمیر در کار است که خیلی که او میخواد همین خیلی از وای چپاتی میسازد، فطیر میسازد، چیزی که میسازد این کار رئیسیار است. барои иҷрои нақши санам бошад, коргардон пай ҷустуҷӯи зане буд, ки аз ӯҳдаи иҷрои ин нақш баромада тавонад. ҳамин тавр пас аз ҷустуҷӯи тӯлонӣ иҷрокунандаи нақши санам низ пайдо гардид, ҳунарманд Савригул Қурбонова. номбурда нақши мазкурро бо маҳорати баланди ҳунарӣ иҷро намудааст, ки пас аз намоиши филм миёни ҳаводорон маҳбубияти хосаеро пайдо намудааст. бояд гуфт, ки то кунун ягон нақш насибаш нашудааст, ки ӯро дар сатҳи нақши санам муаррифӣ карда бошад. گفتن که ما دل شوهرتون نمیابیم. بعد آمدن خانه با شوهرم مصلحت کردن و اول روز که راضی نبودن و بعدتر راضی شدن. коргардони филм Некрузшоҳ Маҳмадшоевро барои иҷрои нақши Неъмат муносиб дониста, ӯро барои иҷрои ин нақш даъват намуд. номбурда умед дошт, ки Неъмат риштаи пайвандаш ба кино мешавад ва ӯ боз дар бисёри филмҳои дигар нақш меофарад, аммо ин тавр нашуд. дар ҳамин ҷо ҳам моро ёфт. سلام ینگر چکن نماجون؟ تقیمرات لبن بیرون به انتظار شما مناظر میبینم. شو
ҳамин тавр пас аз рӯи экранҳои синемо омадани филми ҳунарии муҷассамаи ишқ аз ҷониби киношиносон ва муҳаққиқони соҳаи синемо баҳои баландро соҳиб гашт, зеро ин гуна пешниҳод ва мавзӯъ то ҳол дар кори синамогарон падид наомада буд. Аммо филми мазкур дар қиёс ҳамрадифи беҳтаринҳост.